давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон садҳо майдончаву толорҳои варзишии замонавӣ таъсис ёфта ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзанда баҳри наврасону ҷавонони варзишдӯстдор тадбирҳои самарабахш амалӣ мегарданд. Толори варзишии ноҳияи Файзобод давоми 2 рӯз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштингирӣ миёни наврасони солҳои таваллуди 2011-2012 барои дарёфти ҷоизаи мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Довуд Одинаевро дар соли 2025 мизбонӣ намуд, ки мо як қатор рақобатҳои ҷолибу диданиро бо иштироки чеҳраҳои навраси кишвар шоҳид гардидем. Дар ин толоре ки шароити муосири варзишӣ фароҳам гардидааст, заминаи воқеӣ гузошт то як чорабинӣ сифатан хубро бо иштироки паҳлавонони кишвар бубинем. бояд тазаккур дод ки заҳмату хизматҳои фарзандони фарзонаофари миллати тоҷик ки дар гузашта дар рушди гӯштини миллӣ хизмат карданд ва саҳми арзанда гузоштанд, имрӯз барои қадрдонӣ аз ана ҳамин хизматҳо чунин мусобиқа ташкил карда шудааст ва ҳадафаш дарёфти чеҳраҳои нав, рушди гӯштини миллӣ дар сатҳи маҳал ва дастёбии варзишгарони навраси сатҳи маҳал дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ мебошад. чун анъана ин мусобиқа ҳам 4 марҳиларо дар бар дошт. Сараввал кушодашавии мусобиқа, рақобатҳои муқаддамотӣ ва баъди анҷоми марҳилаҳои мазкур сабқатҳои ниҳоӣ ва дар охир ҷоизасупорӣ барпо гардид. дар маросими кушодашавӣ намояндагони Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод, устодону собиқадорони варзиши кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳамчунин дар охири ифтитоҳи чорабинӣ ба мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Довуд Одинаев тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. дар охир бошад котиби генералии Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ Абдулло Саидхоҷаев мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштингирӣ миёни наврасони солҳои таваллуди 2011-2012 барои дарёфти ҷоизаи мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Довуд Одинаевро расман кушода эълон намуданд. аз рӯи нақшачорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дуюмин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми Маҳмад Довуд Одинаев миёни наврасони солҳои таваллудашон 2011-2012 баргузор гашта истодааст, ки аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ варзишгарон яъне ки иштирок доранд, ҷамъи умумии варзишгарон 372 нафарро дар бар мегирад. аз рӯи 11 вазн, 9 вазн миёни писарон ва 2 вазн миёни духтарон яъне ки баргузор гашта истодааст. ҳадафи асосии ин мусобиқаҳо барои дарёфт ва интихоб кардани беҳтаринҳо аз намуди гӯштингирӣ мебошад. метавон баъди муайян шудани ғолибон як дастаи мукаммалро интихоб ва барои муаррифии кишварамон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кард. беҳтарин иқдом аст, ки ҳам варзишгарони нав пайдо мешаванд, ба монанди ине ки дар ҳамин ноҳия Маҳмадшариф Наҷмуддинов аст, ки чемпиони ҷаҳон оиди самбо аст, чанд карат гӯштини миллиро қаҳрамонӣ нишон дод. ҳамин хел наврасо бисёранд, барои ҳамин ташаккури зиёд мегирем, барои ҳамин хел чорабиниҳо ки ташкил мешаванд. ин ҳам солимии миллат аст.
яке аз паҳлӯҳои муҳим ин адолатона ва холисона ҳакамӣ намудани нерӯсанҷиҳо мебошад, ки бояд ҳар як довар ҳолатҳои ба амал омадаро холисона баҳогузорӣ намояд. дар ин чемпионат доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ нерӯсанҷиҳоро ҳакамӣ карданд. барои боз ҳам шаффофтар доварӣ кардани сабқатҳо системаи ВАР низ ҷорӣ карда шудааст ва ҳар ҳолате ки аз диди доварон дур мемонад, баъди такроран санҷидану дидан хулосаи ниҳоӣ бароварда мешавад. Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон тӯли 8 сол аст ки доварони ки касбиро меомӯзонад, чӣ дар дохили ҷумҳурӣ ва чӣ берун аз ҷумҳурӣ. мо дар дохили ҷумҳурӣ гуфта метавонем ки имрӯз 40 довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, яъне ки дар умум 40 довар дорем, ки дар байни онҳо 6 нафар довари дараҷаи байналмилалӣ дорем ва 34 тага довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ дорем, ки ҳар дар тӯли сол аз 5 то 6 маротиба яъне ки семинар машваратҳои доварӣ баргузор мегардад, ки ҳар яки омӯзонда мешавад, ҳар як нозукиҳои партофт, ҳар як нозукиҳои усулҳову гӯштингириёне ки ба онҳо меомӯзонем, ки аз рӯи адолат яъне доварӣ намоянд, яъне ҳаққа ба ҳақдор расонанд, ки ҳамин мунохишаву ҳамин норозигии мухлисон аз байн равад. вақтҳои охир мо яъне гуфта метавонем, ки аз рӯи имкониятҳо, аз рӯи касбиятмон иштибоҳ агар нашава, қасдан доварӣ нест. баъзами доварое ки дар болои гилем доварӣ мекунанд 3 довар, боз мо 3 довари яъне ки комиссия шинондагием, довари назоратӣ бо воситаи видеоҳои такрорӣ, наворҳои такрорӣ таҳлил мекунанд, хулосаи ниҳоиро неки эълон менамоянд. ин мусобиқа то ҳол бисёр дар сатҳи хуб рафта истодааст. ягон ноадолатӣ хай то ҳозир мо надидем. бисёр хуб мешаванд, ки ҳами доварон бисёр аҳамияти ҷиддӣ диҳанд, зеро ки ҷавон ҳозир ёшанд, агар инҳо дар як бор роҳ афтода шаванд, шояд аз риштаи варзишро даст кашанд. ба ҳамин хотир аз ҳамаи мураббиён, аз ҳамаи доварон хоҳиш мекунем, ки бисёр диққати ҷиддӣ диҳанд ва меҳнати фарзандора мақсад нодида нагиранд. мухлисону наздикони гӯштингирон аз гӯшаву канори кишвар баҳри ҳаводорӣ ва аз наздик тамошо кардани рақобатҳо ба ин толор омаданд ва албатта аз як ҷониб метавонад, ки ин чиз аз лиҳози равонӣ ба наврасон таъсири мусбӣ расонад. мо имрӯз ба ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки даъват карда шуда будем, ман шогирдомон баромад доранд. ман яке аз набирагон ва шогирдони ман Эмир Ашуров ғолиби дикас шуд. хайёзи бо давом дорад, гӯштем бибинем ки чӣ хел баромад мекунад. мо аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз Федератсияи гӯштини тоҷикӣ, аз тамоми ҳукуматдорон миннатдор ҳастем, ки чунин мусобиқаҳоро баргузор мегардонанд. аз тамоми ноҳияҳову гӯшаи канори Тоҷикистон мухлисон ва паҳлавонро ҷамъ карда чунин мусобиқаҳои бовр мекунанд. ҳозир мо бояд бисёр шукрона кард, ки бисёр сатҳи гӯштингирӣ мусобиқаҳо дар сатҳи хуб мегзаранд. вақтҳои пештар хай ба ҳозир агар муқоиса кунем, пештарҳо ин хел шароитҳо ин хел чиё набуд. ҳозир бисёр шароитҳои муҳайё, бисёр залҳои хуб, ки мисол имрӯз фарзандони мо дар риштаи варзиш бисёр ба завқ, ба як шавқ тамрин мекунанд ва дар мусобиқаҳо озодона иштирок мекунанд. нерӯсанҷиҳо аз рӯи 11 вазн, 9 вазн миёни писарон ва 2 вазн миёни духтарон сурат гирифт. аз ҳама зиёд шумораи гӯштингирон дар вазнҳои 36 ва 44 килограмм буд, ки мо рақобатҳои бисёр шадидро шоҳид гаштем. аз сабаби зиёд будани нерӯсанҷиҳо мо бештар кӯшиш кардем, ки он паҳлавононе ки то даври нимниҳоӣ ва ниҳоӣ роҳ пайдо карданд, дар бораашон бештар бигӯем. тури 4 сол мешавад, ки машқу тамрин мекунам. ман аз вилояти Хатлон як мебошам. устоди ман Қаҳрамон ва Умаров Комрон мебошад, ки ман тури 4 сол дар дасти онҳо машқ кардам. ҳозир ман дар ин мусобиқа дар даври 4-1-ниҳоӣ қарор дорам ва аз худ боварӣ дорам, ки дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал мегардам.
мусаллам аст ки гӯштингирон барои рохат гирифтан ба даврҳои ниҳоӣ талошҳои зиёдро ба харҷ доданд ва мо низ шоҳиди ин будем ки паҳлавонон то ба охир муборизаро идома мебахшиданд. дастаҳои мукаммал низ аз ҳама минтақаву вилоятҳои кишвар ба ин чорабинии муҳим ҷалб ва сафарбар гардиданд. чӣ тавре ки масъулин қай намуданд, бори аввал мешавад ки миёни ин сину сол дар ин вазнҳо рақобатҳо доир мегарданд. мусобиқае ки баргузор гашта истодааст аз рӯи сину сол бори аввал аст аз рӯи намуди гӯштини миллӣ, яъне ки ин сини сол хурдсолон медорояд, наврасони яъне ки хурд. ба сардии ҳаво нигоҳ накарда, ба роҳи дароз нигоҳ накарда 372 варзишгар, яъне ки аз тамоми манотиқи кишвар яъне ки сабти ном намуданд. фикр мекунам ин гуна мусобиқаҳо барои ҳавасманд гардондани варзишгарони хурдсол, барои пешрафти варзишгарон, барои дар оянда ҳамчун як варзишгари касбӣ омода кардан ин мусобиқаҳоро зарур аст ки мо зиёдтар баргузор намоем. ин намуд намуди миллии аҷдодии мо мебошад. чӣ қадар сатҳи мусобиқаҳо зиёд шавад, чӣ қадар сатҳи мусобиқаҳо касбӣ баргузор гардад, фикр мекунам ин намуди миллӣ дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мегардад. ҳамин тавр мо дар идома рақобатҳои даври нимниҳоӣ ва ниҳоиро тамошо кардем. мусаллам аст ки ҳар варзишгаре ки то ба ин марҳила меояд ба таври тасодуфӣ роҳ пайдо накардааст. ҳама он талошу заҳматҳо ва таҷрибаи андохтаи шабонарӯзӣ дар якҷоягӣ онҳоро то ба ин зинаҳо роҳашонро ҳамвор менамояд. тибқи тартиб он гӯштингироне ки дар даври нимниҳоӣ ноком мешаванд мустақимона нишонҳои биринҷиро соҳиб мегарданд. албатта қобили ёдоварист ки муҳаммад довуд одинаев солҳои дароз ҳамчун паҳлавони майдонҳо ва сармураббии кишвар хизматҳои шоистаро дар пешрафти ин намуди гӯштини аҷдодии мо анҷом додааст. гӯштини миллӣ яке аз гӯштиниҳое аст ки бори якум дар дунё пайдо шудагӣ аст. ин гӯштини аҷдодии мо аст. ягон гӯштине дар дунё набуд. гӯштини миллӣ пайдоишаш аз пайдоиши инсон дар рӯи замин аст ва кору фаъолияти ман аз давраи хурдсолӣ аз деҳа ба наврӯз, аз наврӯз ба наврӯз ба мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳамин гӯштини миллӣ аст. баъди хатми донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ боз ба ноҳияи файзобод бо мураббии гӯштин, боз аз ноҳияи файзобод ба мактаби маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин буд. манеж, пирхона боз ба кор даъват шудам, кор дарафтам. хай ин гӯштини миллӣ бедоркунандаи ҳисси миллии ҷавонон аст дар хурдсолӣ. мо ҳамеша метавонем ки дар тамоми дунё бо маҳсулотҳои хеш, ба санъатҳои аҷдодии хеш фахр кунем. баъд хушбахтона толеи ман баланд шуд, баландӣ кардам, гӯям хато намекунам. дар давоми сармураббигии ман барномае пешниҳод шуд ки бояд ки мо гӯштинги миллиро ба сатҳи ҷаҳонӣ расонем. аз саршавии ҳамин ҳуҷҷатҳо дар дасти ман афтод ва ман кор кардам бо федератсияи гӯштинги миллӣ ва гӯштинги миллӣ дар швейтсария дар федератсияҳои ҷаҳонӣ номнавис шуд. ин як толеи баланди ман аст ки ҳамин меҳнату заҳматҳои мара кумитаи кор бо ҷавонон, ҳукумати ноҳия, федератсияи гӯштинги миллӣ қадрдонӣ карда ҳамин ҷома ба номи ман нақши муҳаммад довуд хеле калон аст, чунки ҳам дар давраи ҷавониш хеле паҳлавонӣ кард, баромад кард дар сатҳи ҷумҳуравӣ ва дар мусобиқаҳои умуми иттифоқӣ ва баъдан муҳаммад довуд сармураббии гӯштини миллии тоҷикӣ тӯли солҳои дароз гашт ки дар давраи сармураббигии муҳаммад довуд 2-3 сол пеш мана гӯштини миллиам мақоми байналмилалро гирифт ва инам яке аз саҳми муҳаммад довуд ҳам дар ҳамин ҳаст, чунки дар давраи сармураббигии мана муҳаммад довуд гӯштини мо гӯштини байналмилал шуд ва ин солҳо мана чемпионатҳои тоату чемпионатҳои ҷаҳонам гузаронда мешаванд ва аз байни инҳо бибинед ки ин қадар мукофотҳо, ин қадар ҷавонон дар ин намуди варзиш шавқ ҳавас доранд ва баромад мегиранд ва парчами ҷумҳурии азизамро баланд мебардоранд.
аввалин рақобат дар даври ниҳоӣ зери вазни 32 килограмм байни писарон сурат гирифт ки ин нерӯсанҷӣ миёни алиҷон файзуллозода аз дастаи хатлон 2 ва фирдавс бегов намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бисёр пуршиддат ва ҷолиб пушти сар гардид. ҳарчанд мо дар ин нерӯсанҷӣ имтиёзи ҳаллоро надидем, аммо алиҷон файзуллозода бо як имтиёзи бадан дар ин сабқат дастболо гардиду зинаи аввалро ба даст овард. ҳамин тавр мақоми сеюмро дилшод ашуров бо самиаллоҳ одинаев соҳиб гардиданд. ман файзуллозода алиҷон дар вазни 32 килограмм чемпиони ин вазн гаштам. ман дар ин вазн 5 ҳарифи худро шикаст додам. барои ман ин рақобати финалӣ хеле мушкил буд ки ман онро бо бартари як бадан шикаст додам ва сазовори мақоми аввал гаштам. ман ба он наврасоне ки ба синни соли худам аст гуфтанӣ дорам ки бар варзиш машғул шаванд, ҳатто ба ҳамаи варзиш, футбол, гуштинг, масалан бокс, теквондо, ҳамаи ин варзишҳо водошанд ва беҳудагардӣ накунанд. рақобати ҷолиби дигар дар вазни 36 килограмм бо иштироки исо саидов ва фирдавс қодиров ҳарду намояндаи хатлон 1 сурат гирифт. аз оғоз маълум мегашт ки исо саидов нисбат ба ҳарифи худ бартарӣ дорад, чунки ҳамеша баъри касби имтиёз дар ҳолати ҳаракат буд ва кӯшиш мекард ки дар ин сабқат дастболо гардад. ҳамин тавр паҳлавони бо яктаки сабз бо 4 амалкарди имтиёзовари бадан дар ин вохӯрӣ дастболо гардиду медали заринро ба гардан овехт. ду зинаи сеюмро бошад Умар Шарипов бо Ҳусейн Аҳтамов ба даст оварданд. ман имрӯз дар вазни 36 килограмм сазовори ҷои якум гаштам ва ман бисёр хушҳол ҳастам ки дар ин мусобиқа иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. ман пештара маро ба навор гирифта будед ки ман ҳоло дар даври ниманиҳоӣ будам ва ваъда дода будам ки имрӯз медали тиллоро мегирам ва хушбахтона ман имрӯз медали тиллоро соҳиб шудам ва ба падару модарам ташаккури зиёд мегӯям ки маро ба ин намуди варзиш маро шавқовар карданд, маро ба роли варзишӣ бурданд ва имрӯз ман хеле хушҳол ҳастам ки сазовори ҷои аввал гаштам. дар вазни то 40 килограмм миёни писарон муддаи асосӣ барои унвони чемпионӣ ин Аҳсан Аҳтамов ба ҳисоб мерафт. барои ба финал роҳ пайдо кардан чандин ҳарифҳои сарсахти худро аз садди роҳ берун сохт, аммо ин маротиба дар даври ниҳоӣ ҳарифи сазовору рақобатпазир Аҳмад Тағоев рӯ ба рӯяш баромад. мо як нерӯсанҷӣ бисёр ҷолибу диданиро бо иштироки ин ду паҳлавон тамошо кардем. ҳарчанд то дақиқаи охири рақобат ягон партофти имтиёзоварро шоҳид нагаштем, вале дар дақиқаи охир аз як имконияти хуби пайдошуда Ҳасан Аҳтамов баъди ин партофт имтиёзи комили ҳалолро соҳиб шуд. ҳамин тавр Аҳмад Тағоев мақоми дуюм ва медали нуқраро ба гардан овехт. ду нишони биринҷиро бошад Сайфулло Абдуллаев ва Амирҷон Луқмонов ба даст оварданд. ман дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гардидам ки ман 4 ҳарифи худамро ғолиб баромадам. ман мехоҳам ки ҳамеша сазовори ҷои аввал гардам ва машқамро зиёд кунам. ман ғолибияти худамро ба ҷоми Ҳасан мебахшам. он устоди ман мебошад ки тӯли ин солҳо маро тамрин дода ман сазовори ҷои аввал гардидам. нерӯсанҷӣ миёни намояндаи хатлон 2 Билол Исуфзода ва дастаи хатлон 1 Расул Неъматов дар вазни то 44 килограмм то анҷоми вақти асосӣ идома кард. ҳамин тавр Билол Исуфзода дар тӯли муборизаи худ дар вақти асосӣ тавонист ки ду имтиёзи баданро соҳиб гардаду нишони заринро аз ин мусобиқа ба гардан овезад. дар ин вазн бошад мақоми сеюмро Фарзод Мурадов ва Ҳабиб Юсупов ба даст оварданд. яке аз ishtirokchi ҳамин мусобиқа будам ки дар вазни 44 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам. ман дар ин мусобиқа ба 6 ҳарифи худ
دستبالا گشته جای اول را گرفتم و مربی من عارف نظیف می باشد. من از پدر مادر خود خیلی تشکر میکنم که من رو به این نموده ورزش شوق‌آور کردند. هدف نیت مشق‌ها را زیاد کرده در قهرمانی جهان پرچم تاجیکستان را بلند می‌برداریم. سبقت وزن 42 کیلوگرم میان شاکرova بیبی آمینه و سرویناز خلیفاєва تا انجام وقت اساسی دوام کرد که در نهایت آگاهی و تنبیه نشان داده داور مرکز با سرویناز خلیفاєва غالب این وزن شاکرova بیبی آمینه اعلان کرده شد. مدال های برنجی را باشد سرویناز پیرova با بیبی عایشه لقمانova به گردن آویختند. من شاکرا بیبیامه بار سیوم است که در مسابقه های جمهوری سزاوار جای اول میگردم و من از این خوشحالم که باز هم میخوام در آینده سزاوار جایهای نمایان گردم. مرا پدر و مادرم در این ورزش انگیزه زیاد میدهند و میخوام من بسیارتر در این ورزش شوق‌آور شده باز هم سزاوار جایها گردم و نمیخوام دل مانده شوم و تا روز من از ورزش خیلی راضی شدم و میخوام باز هم سزاوار جای اول گردم. ҳамакнун ҷоизадорон ва нафарони арзанда кишвари моро дар мусобиқаҳои дар пеш истода намояндагӣ хоҳанд кард. Барои паҳлавонони кишвар бароро музаффарият мехоҳем.